наврӯз ҷашни эҳёи табиат, оғози зиндагии нав ва рамзи покиву меҳру муҳаббат аст. бо фаро расидани ин иди бостонӣ замин ҷомеи сабз ба бар мекунад, дилҳо аз умеду орзуҳои нек пур мешаванд ва фазо аз бӯи гулу гиёҳҳои баҳорӣ муаттар мегардад. дар миёни анъанаҳои зебои наврӯз пухтани суманак мақоми хос дорад. суманак на танҳо як таоми миллӣ, балки рамзи сабру таҳаммул, ваҳдат ва ҳамдигарфаҳмӣ мебошад. занону бонуон гирди дег ҷамъ омада бо нияти нек бо суруду рақсу дуоҳо онро омода месозанд. ҳар як қатраи суманак меҳру муҳаббат, орзуҳои нек ва баракатро дар худ таҷассум мекунад. суманак ин хӯриши миллии қадима аст. суманак меҳнаташ ҷудо бисёр. аввал гандумро гирифта тоза карда як шабаи тар карда монда сони вайро месабзонем. баланд сабзиданаш дар кор ҳамин камакак сабзиданаш дар кор. сони вайро қима карда обашро ҷудо карда сони ба дег меандозем бо ҳамроҳии орд. барои ширин шудани сумалако мо гандуме ки сабзондем анамон обаш ширинӣ медиҳад ба сумалак. фақат оби гандум орд об анамин ки ҳамақадар ширинӣ медиҳад. суманакро 12 соат меҷӯшонем. баробари ҷӯшонидан мо ба соат нигоҳ мекунем. мо 12 соат меҷӯшонем. вақте ки сумалак худаш тайёр шуд, худаш маълум мешад, ҷӯшиданаш дигар хел мешад. барои ҳамин мо духтароя келинҳоро ҷеғ зада гирдомо гирифта вайро ёд медиҳем ки оянда гум нашавад сумалакпазӣ. наврӯз на танҳо иди миллии мо, балки пули дӯстӣ миёни халқҳост. дар ин рисои пурфайзу баракат боздиди меҳмонони хориҷӣ аз маросими пухтани суманак ба ҷашну шукӯҳи дигар мебахшад. онҳо бо шавқу ҳавас гирди дег ҷамъ омада аз наздик бо яке аз анъанаҳои қадимтарини мардуми тоҷик ошно мегарданд. меҳмонон бо ҳайрату эҳтиром мебинанд ки чӣ гуна занону бонувон бо нияти нек, бо сурудҳои дилнишин ва фазои гарму самимӣ суманак мепазанд. My name is Nigel Slack from the United States. ман имрӯз дар шаҳри хуҷанд давоми як ҳафта меҳмон ҳастам. дар ҷашни зебои шумо иштирок дорам. ин таом бӯи хуш дорад. And this is a very cool experience for us. This is very cool. Thank you. мегӯянд ки суманак бо нияти пок пухта мешавад. ба хонадон файзу баракат меорад. аз ин рӯ ҳар нафар ҳангоми омода кардани он орзуҳои неки худро дар дил мепарваранд. шабзиндадории гирди дег, суҳбатҳои гарму самимӣ ва хандаҳои ширини занон ин анъанаҳоро боз ҳам дилнишинтар мегардонад. наврӯз бо сумалак зебост, зеро ҳарду рамзи ҳаёт, фаровонӣ ва дӯстиву ҳамдилӣ мебошад. сумалак рамзи баракату фаровонӣ ва омадани баҳори нав аст. ҳар боре ки деги суманак ҷӯш мезанад, дилҳо аз ҷӯшу хурӯш ба шодӣ мерасад. яъне сумалак як таоми оддӣ набуда, он рамзи ваҳдат, дӯстӣ ва омадани наврӯз аст.